салому алайкум бародарони азиз. Ҳозир ин видеоро ростига сурати видео ҳамин хеле як галасаҳое равон кардан. Ҳамин суратҳоро бо дар группҳо тақсим карда истоданд ки ҳамин бародари тоҷик номаш Асоев Маъруф Ҷамшедович соли таваллудаш 1989 дар паспортш навистагӣ. Паспортша мақсад видеоша ки дар ҳамунҷа мақсад ай ҳамун банд ҳуиш мекунанд дар телеграм мемонемш. Телеграм якам комментарияда силкаш мешава. Хай ҳамунҷа бидурӯе бародарон агар ки ёфта бошанаш моро бинависед дар комментария то ки удалӣ чикнем ё ки наёфта бошанаш хай видеоро паҳн кунед ки ҳамун соҳибош бохабар шаванд. Моро ҳамин хел равонаш кардан ки дар ватсапом ки ҳамира ватсап паҳн кунед то чӣ шава ҳамун соҳибонаш бохабар шава. Моро ба хотири ҳамин бародаре ки тоҷикай ба хотири ҳамин ҳай худованд раҳматш куна паҳнш мекунем. Агар ки бародарон ҳозир бо ҳамун галасавое ки равон кардагӣ ҳақиқати ҳамин суратҳо галасавое гӯш кунед. Агар ки касе ки медонед ё ки мумкин видео барвақтӣ набошад ё мумкин ки нав бошад ёфтагиш бошанд бинависед бародар мо видеоро удалӣ кунем. Ин барои ягон хайп ягон чӣ нест. Ин барои ҳамчун ҳамватанай теста биёнанд чӣ хеле Россия ҳамун муддата биёнанд моргид мебаранд мақсад теста бираванд соҳибош бошанд бо хубай. Худованд раҳматш куна. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Эҳтиёт кунед бародарон. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи раҷиун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса акаҳо бародаро додаро ҳами бародарон хча дорда кашида намедонам кадоме дорда кашида ё хириш хча дорда кашида наумай гирда бечора ҳамира соҳибоша кофтесан ҳамира як дастгирӣ кунем группҳои калон бошанд группҳо чикнем партия нишада соҳибош пайдо шава беҳад хуб мешавад беҳад савоб мерасад дар ҳама ям як савоб аст. хай боқӣ худованд ҳаматон нигаҳбон боша. эҳтиёт кунед. Агар бо ёфта бошанаш инамира нав дар группаи партиян группаи корум ма дидам ёфта бошанаш бо беҳтарин мешавад. хай бо сумпум гуфтан иншоалло ба ҳам бихудо карта монда далиша мебинем. илтимос ҳамира бенаво намонем падалиста кунем ҳам группаҳо агар наёфта бошанд.